дар як ҷо нишаста кор карда истодам, баъзе фикрҳо дар сарам омад. Аз хурдӣ баъзе фикрҳо дар сари мо сахт ҷой шудааст. Яъне якум рав кор кун, дуюм пула ҷамъ кун. Албатта ин ду пункт плюс минусҳои худашро дорад. Агар мақсади пулҷамъкунӣ зиёд кардан бошад, мо бояд ягон роҳ, ягон идеяро фикр карда бароем, ки яъне ҳамон маблағи ҷамъкардаи мо барои мо кор кунад ва аз қувваи мо зависид набошад. Чунки мо қувваи ду-се одамро надорем. Монед пулатон кор кунад, худатон кор кунед, аллакай маблағи шумо зудтар зиёд мешавад. Ин фикрҳоро пештар худи ман ҳам доштам, ки яъне пула кор кунам, равам мошин гирам, пула кор кунам, равам хона гирам. Баъдан вақте ин чизҳоро чуқуртар омӯхта баромадам, ки оиди ин фикрам ба куллӣ тағйир ёфт. Агар пули ҷамъкардаи худро ба ягон ҷое занем, ки аз он ҷо фоида нест, ин бениҳоят минуси калон аст. Мафҳуми пулҷамъкунӣ, яъне мақсади пулҷамъкунии шумо дар чист? Фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед.